ина марамад 11000 сомон Daewoo Nexi дӯстони азиз германский 96 сол 6 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. ин нархҳо дӯстони азиз ба хотири мақсад ки сомонаи бохтарафто ва сомонаи автохатлон 11000 сомон бо муомила савдои хуб дорад дӯстони азиз. 6 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. краскаш ҳам бад нест. хай баъзе ҷош мақсад хеле сарап не сухтагӣ надорад дӯстони азиз. хеле краскаш сухтагӣ нест. марамад дӯстони азиз мошини хизматия метавонем ки омада бинем. дӯстони азиз ҳолати балонлош як 75-80% ҳаста. ина марамад тамошо кунем. Daewoo Nexi 4 электропайд хай апшифкош дӯстони азиз хеле мақсад агар алиш кунем кор дорад. хеле бад нест. барои мақсад ҳай карда гаштан мешавад. ина марамад хай ки бовар кунем аки 11000 сомон ам аки дӯстони азиз бовар кунем аз як пул як телефон як пул як вели. мақсад утилизатсия дорад дӯстони азиз. мошин ҳуҷҷат 6 моҳи дигар дорад. хай дӯстони азиз мана мақсад ки ашибкошам мегем. ина дӯстони азиз хай сарапӣ надошта як хай ин мошини хизматия хитон фаҳмед. касоне ки барои фурӯш нагиранд ага барои мақсад ҳай кардан мешавад. ина дӯстони ашибкош аки мошини хизматиян. мақсад нархшда арзанда бо ира мақсад 11000 мега бо муомила дорад дӯстони азиз. мақсад германский мега соҳибшон 11000 сомон мошин дар шаҳри бохтара 6 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. утилизатсия ки зона мотори коробкаш мега 100%. 11000 сомон бо муомила дорад. ина марамад дар шаҳри бохтара аст. сирошона омада мошина харидорӣ кунем.